озодона метавонен ки ба дигар ҷоҳо сафар кунед ва ман хостум ки як видеои алоҳида кунаму ба маълумоти ҳаматон бирасонам. Ман як бора наметавонам ки 24 соати хидмат дар ҳамин интернет сарф кунам. саломатирам барои мо чизи муҳим аст. ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонен ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. чӣ хеле ки ман ба ҳамаи шумо ваъда карда будам ки оиди даъваткунӣ ба артиши Федератсияи Русия видеои алоҳида мекунам. хушбахтона имрӯз вақташ расид. бисёре аз подписчикои канали мо савол метиҳанд ки оё нафароне ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро доранд ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки аз Россия берун бубурӯянд. ё боз бисёр савол метиҳанд ки оё нафароне ки шаҳрвандии Русияро доранд ростае ки аз граница биромаданшон намемонанд. тамошобинони азиз, ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки айни ҳол дар Федератсияи Русия мобилизатсия вуҷуд надорад, яъне ки ба артиш даъват накардестиянд шаҳрвандони Федератсияи Русияра. аз граница гузаштан бе ягон мушкилӣ мегзарен ва аз Федератсияи Русия бо тариқи ҳавопайморам озодона метавонен ки ба дигар ҷоҳо сафар кунен. мумкин дар ояндаҳои наздик боз қонуни мобилизатсия аз ҷониби президент тасдиқ шавад ва ба имзо бирасад, вале айни ҳол ягон намуд даъваткунӣ ба артиш нестай. чӣ хеле ки худтон медонед, тақрибан моҳҳои сентябр ва октябр мобилизатсия сар шидагӣ буд ва боз бо қарори президенти Федератсияи Русия мобилизатсия қатъ гашт ва гуфта мешавад ки агар мобилизатсия бо айсари нав ки сар шавад ба шаҳрвандони хориҷӣ тааллуқ надорад, яъне ҳар як нафаре ки соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Русия шидагиай ва хизмат кардагӣ ҳастай, танҳо ба ҳамин нафаро тааллуқ дорад. нафароне ки дар Федератсияи Русия ҳамчун мигрант кору фаъолият мекунанд, ба ин нафарҳо ягон тааллуқ надорад, ба артиш даъват намешаванд. ин буд ҷавоб ба чандин саволҳои шумо ки пешниҳод мекарден ҳамарӯза ва ман хостум ки як видеои алоҳида кунаму ба маълумоти ҳаматон бирасонам. чӣ ахборотҳои наве кишид, худо розӣ бошад, боз видео мекунем ба шумо мефаҳмонем. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа як чиза ба ҳаматон мехоҳам бугум ва дастгирӣ кунед. шумо худо розӣ бошад, пагоҳ, яъне ки рӯзи 18 феврал, рӯзи таваллуди май, зодрӯзи май, худо розӣ бошад 27 сола мешавам аллакай ва ман мехоҳам ки дар ҳамин рӯзи зодрӯз аз тарафи шумо як дастгирӣ шавад. ай конкурс билет бихарен тамом, ин ҳамин қадар дастгирӣ. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтестай. шоҳҷоизаи конкурси ма як мошин 21099 ва 41 донаи дигар конвертҳои пулӣ приз мондагием. агар ба аксия билет бихарен ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. нархи як дона билет бошад 250 рубла дар бар мегирад. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. карта ба номи Мунис мебирояд. сумта да карта мепартоӣ ва чекта дар ҳамин рақамҳои ватсап равон мекунӣ. се нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехарад, рӯзи финал дар прямои эфир мо пул ҳадияш мекунем. ҳама каса дастгирӣ кунен, чектона дар ватсап равон кунен, билет бихарен. ногуфта намона, вақте ки билет хариден, чектона дар ватсап гироӣ карден, дар ватсап бинависед ки номи билетотона барои зодрӯз бинависад. кани баъд ман мебинам ки чӣ қадар одам мара дастгирӣ кард. ман аз шумо боварӣ дорам. алишер нависондай: аллоҳ шифои комил битад, дар чашмот бурад, зинда бошӣ. ҳазор раҳмати калон. ман дирӯз чандин комментарияҳои шуморо хондам, миннатдорам ва сипос мегӯм нафароеро ки ҳамеша дар бари ман ҳамеша мара дастгирӣ мекунанд. нурматов нависондай: ака реклама карданги, касе ки нахоҳад пропускат кунад, чашмота зур нате, ачки қатӣ бихон. саломат бошӣ бародар. гап нест бародарои азиз, ҳазор раҳмати калон. як бори дигар миннатдории хидмат ба ҳамаи нафароне мерасонам ки моро дастгирӣ мекунанд ва ҳамеша дар паҳлӯи моанд. бахтовар нависонда: ассалому алайкум, ака дар Тоҷикистон патен месупорӣ пеш аз омадани Россия. сума тоҷикӣ ё русӣ, баъд чанд сум месупорӣ? ҳавайро мефаҳмонӣ, хуб мешӣ. ташаккур ба диққататон. ҳозирашда пардохт кардани пул бо чӣ роҳ мебошад маълум нестай.
танҳо гуфта мешавад ки марказҳои муҳоҷиратӣ дар хуҷанд дар вилояти хатлон ва дар шаҳри душанбе кушода мешаванд барои кори муҳоҷирора осон кардан пеш аз сафар кардан ба федератсияи русия. интизор бошед, маълумоти нав ки шид худо хоҳад видео мекунем. бо саидов нависонда: ассалому алайкум, акаи сорбон якка писарора хизмат мебарам, документ дорум, чанд бор қапидан ман нишон додум, сарм додам, пешакӣ раҳмат. нафароне ки як писар ба қайд гирифтагиен ҳуҷҷат дорен, шумо ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан намешен. агар мабодое ки ба комиссарияти ҳарбирам даъватон кардан, ҳамун ҳуҷҷати доштагитона дар ҳамун военкомат ба қайд мемонед. тамом. назаров нависонда: ассалому алайкум ака, ба ҳамин саволи ман ҷавоб медодӣ. ман 3 март 27 қадам мемонам, мара ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунам, пешакӣ раҳмат. агар ки 3 марта 27 сола бишай, ина мисол мегирем, агар пага 18 февралай, ма дар ами 18 феврал 27 сола мешам алакай. Трам дар 3 март ки 27 сола бишай алакай, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. Қаҳоров нависонда: ассалому алайкум, боши як ҷаҳон ташаккур. Ман як солши Тоҷикистон бурам обратно 5-6 рӯза бигардам, бо Россия мешава? муҳлат дора ё ки надора, туда обратно билет бигирам, мешава? илтимос ҷавоб ден. дар ҳолате ки агар мигратсиони картаи работа бошад, бале туда обратно метавонӣ ки билет бигирӣ, биё 1 рӯз ё 2 рӯз вести, бо обратно ба федератсияи Русия бирай. Некрӯз Муродов нависонда: ассалому алайкум ака, то чанд сола кӯдака загранпаспорт мегирӣ барои Россия омадан? кӯдак 1 моҳарам бошад, барои ӯ загранпаспорт мегирӣ. загранпаспорт гирифтан синни сол надорад. дар чӣ ҳолат, дар чӣ синни соле ки қарор дошта бошад одамизод, ҳатман бояд загранпаспорт гирифта шавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, дар бораи гаи роҳ як видео мекардем. ҳуқуқи моро бугу, мо чӣ ҳуқуқ дорем ки талаб кунем аз кормандони гаи роҳ? илтимос. оиди ин масъалаи гуфтагии худат тақрибан 4-5 моҳ пеш ман видео кардагиам, дар каналам ҳастад, вале агар хоҳишмандо ки зиёд бошанд, боз як видео мекунем, худо хоҳад. назиров нависонда: ассалому алайкум ака, сози тинҷи саломатиё хубанд? ака, амнистия кай маълум мешавад? ин чиза ман гуфта наметавонам, кай ки президенти федератсияи Русия қарор қабул кунад ва қонун ба имзо расонад. беҳрӯз зиёев нависонда: беҳтарин каналай, честна, фақат ба пеш. ҳазор раҳмати калон, барои шумо фақат ба пеш ҳаракат мекунем. имя фамилия нависонда: монда шудам аз навиштана. ба саволи ман оиди нафақаи Русия барои нафақахӯрҳои Тоҷикистон. ё шумо нафақахӯрора одам ҳисоб намекунед? бисёр вақт такроран ба саволҳо ҷавоб мегӯед. ман бо умед подписчики шудам. ҳазор раҳмати калон барои подписчик бидантон, лекин хоҳиш мекунам ки худтон ҳамин хели гапҳоро дар дилтон ҷо накунед. нависонда ки шумо нафақахӯрора одам ҳисоб намекунед, ҳамин фикра худат пешниҳод кардесай, ҳамин фикра худат гуфтесай. илҳом тиҷай нависонда: якум комментария менависам, ҷавоб де. сози якамат кӯдак дорам, метрискат дорам, бо меган ай ҷамоат ё военкомат коғаз надошта бошӣ мебаранд. шумо аниқша медоред, жду ответ родной. дар ҳолате ки 2 фарзанд дорӣ, ту метавонӣ ки ба военкомати ноҳиятон рафта муроҷиат кунӣ ва ту дар қайди военкомат хита бимонӣ ки соҳиби 2 фарзанд ҳастӣ ва дигар ба номи ту повистка равон накунанд. амин нависонда: ака, ай синни чанд солагӣ права метавонад дар Тоҷикистон? айни ҳол аз синни 18 солагӣ метавонад ки шаҳрванд соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ шавад, вале дар ояндаҳои наздик мумкин тағйирот ворид шавад ва синни соли ҳуҷҷати ронандагигириро болотар бибаранд, чунки аллакай як бор ҳамин пешниҳод шид, вале қонун баромадагӣ нест дорид. даврон нависонда: акаи сорбон, барои чӣ комментарияра пеш ай мара мехонӣ, баъди мара намехонӣ? бародари азиз, ман чанд бора гуфтаистам ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки савол слишкам зиёди бад такрорӣ шуда ва ман намехонам ҳамун комментарияра, ва дар ин ҳолатҳо ман чандин бора гуфтагиам ки дар инстаграми ма бинависонем. дар инстаграмам одам бениҳоят зиёд менависонад. ман як бора наметавонам ки 24 соати хидмат дар ҳамин интернет сарф кунам, чунки гуфти чандин бародаромон ки саломатирам барои мо чизи муҳим аст. ман ҳар рӯз 1 соат вақт ҷудо мекунам барои видео кардан дар YouTube. видео мекунам, мепартом, ба саволҳо ҷавоб метавонам ва ним соат 1 соати дигар вақт ҷудо мекунам барои дар Instagram савол ҷавоб додан. ба ҳамин хотир шумо мара дуруст бифаҳмед, правилно бифаҳмед, узри зиёд мепарсам агар ки хафа шуда бошед ягон тар. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.